давраи оптималии муҳлати кишти пахта аз гуфти олимони соҳаи кишоварзӣ аз ними дуюми моҳи март дар баъзе аз шаҳру навоҳи вилоят гузаронида мешавад. аз ҷумла кишоварзони шаҳри Конибодом санаи 18 марти соли равон кишти зери плёнкаи пунбадонаро гузаронданд. тадбири мазкур имконият медиҳад ки дар натиҷаи зери хок ва плёнка шудани тухми пахта дар муҳлатҳои хеле кӯтоҳ нашъунамо менамояд. илова ба ин плёнкаи кашидашуда ҳарорати заминро баланд намуда барои сабзиши пунбадона кӯмаки ҳамаҷониба мерасонад. ҳамчунин коркарди байни қатор яъне нарм кардани зери ниҳолҳо аз алафҳои бегона тоза кардани кишт осон мешавад. плёнка намегузорад ки алафҳо назар ба пунбадона тезтар сабзанд. бо сабаби гарм шудани ҳарорати ҳаво дар фасли тобистон ва тағйирёбии иқлим кишоварзон назар ба солҳои қаблӣ кишти пунбадонаро аз мавсими маъмулӣ барвақттар оғоз бахшиданд. зеро гармшавии ҳарорати ҳаво дар фасли тобистони соли гузашта собит намуд ки рӯзҳои гармо аз нисфи моҳи июл оғоз шуда то даҳаи аввали моҳи август идома кард. якбора гарм шудани ҳарорати ҳаво ва 35 дараҷа боло рафтани он боис шуд ки ниҳоли пахта аз афзоиш ва нашъунамо боз монд. давраи олимони соҳа таъкид менамоянд дар вилоят ду намуди кишти пахта ба роҳ монда шудааст: хушкор ва намнок. ду намуди пахтакорӣ мавҷуд мебошад: хушкор ва намкор. намкор ин дар заминҳои хокӣ, хушкор бошад дар заминҳои шағалу қум дошта. пахтаи хушкорро мо аз қадимулайём аз чизлаҳои 15 март сар карда мекоштем, чунки вай худаш хушкор гуфтагӣ вай ба об намемонед то вақти муҳлати оптималӣ нашавад. барои ҳамин ҳамчун дар анбор меистад кишт карда мемонед, дасти шумо сабук мешад, техникаҳои шумо сабук мешад, кораш навбат ба намкор мебиёд. дар ноҳияи Хатлон будам бо таҷрибаи кори ҳамин деконое ки усули плёнки истифода бурдагӣ ҳамунҷа бартиташ аз чӣ иборат? мо мехоҳем намехоҳем тағйироти иқлим ҳаст. мо бояд соҳаи кишоварзием тағйироти иқлима мутобиқ кардем дар кор. ман чуноне ки дар боло зикр кардам, инҷа пахта аллакай 12-15 рӯз пеш пухта мерасад. вақте ки ҳарорати ҳаво аз 35 градус зиёд мешад, пахта гардолуд намешад, пахта шах мешад, стагнатсия мегӯяд олимо. вақте ки мо бо ин усул кишт мекунем, 10-12 рӯз пеш мегирем, аллакай мо кӯракҳои пурра дорем. бинобар ҳамин агар ҳамин чиз такрор шавдам, аллакай деконо аз ҳамин пахтакории шароити ҳозира мутобиқ мегардонанд. пунбадонае ки дар моҳи март кишт карда мешавад дар зери хок намепӯсад, зеро ба он оби зиёд дода намешавад. ин риояи талаботи агротехники кишт беталаф сабзидани пунбадонаро шароити мусоид фароҳам меорад. ин намуди кишт имконият медиҳад ки чигит дар зери хок то 4-5 моҳи апрел истад ва бо фарорасидани ҳарорати гарм ба сабзидан шурӯъ намояд. температураи муайян ба омад, мо обгирива сар мекунем хушкорба. а пахтаи намкор бошад, мо вақто ки ҳарорати ҳаво дар замин 10-11 градус ба мерасад дар замин, мо ба кишти намкор сар мекунем. барги гули зардолия ба ҳисоб мегирифтем. вақто ки мана ин зонаи аз дарё боло, соҳили дарё не тарафи боло дашт, ба мо ҳамин зардолу ки ба гул сар кард ба кишт сар мекардем. ҳамин ҳолат ба 10-11 градус замин гарм мешад, намкор. ҳамин чуқури 4-5 то 6 сантиметра пахтаи намкор ба кишт мекардем. одатан дар аксарияти ноҳияҳои пахтакори вилояти суғд мо байни қатори 6 сантиметр мекорем. дар солҳои пеш дар ноҳияи Зафаробод, ноҳияи Ҷабор Расулов кишти 90 сантиметр монда вуҷуд дошт, чунки мошинаҳои пахтачин барои дар ҳолати 90 сантиметр будани байни қатор талафот камтар аст. бинобар ҳамин имрӯз мана мо дар хоҷагии декони Аҳмадҷон байни қатори 60 ки кишт карда истодем ва инҷа мана селкае ки оварда шудагӣ буд аз ҷумҳурiyои ҳамсоя ва имконият медиҳад ки дар 76 сантиметр байни қатор бо ду қатора кишт кунем. дар вақте ки мо бо 60 сантиметр кишт мекунем, миқдори ниҳолҳо дар 1 гектар то 183 000 ба мебирад, чунки ба 1 метр инҳо 9 сантиметр 11 та чигит мепартод.
агар ду қаторие ки ман ҳозир мо нишондодӣ додем 76 сантиметр гирем, агар инҷа миқдори ниҳолҳо ба 230 000 рафта мерасад. агар мо муқаррариша гӯем, агар муқаррари мо 75-80 000 ҳаст халос. вақте ки мо бо усули 6 сантиметр мекорем, аллакай қариб 2 маротиба миқдори ниҳол зиёд. вақте ки бо усули 76 сантиметр мекорем, аллакай қариб 3 маротиба нисбат ба ҳозира зиёд. ин чӣ нишон медиҳад? деҳқоно мегӯям ки ҳосил аз бех вобастагиш аст. чанд қадре ки бех зиёд бошад, ҳамон қадр ҳосили зиёд гирифтан мумкин. ҳангоми таъкид мекунам риоя намуди агротехника. риояи муҳлати кишт яке аз омилҳои ба даст овардани ҳосили фаровон ба шумор меравад. аз ин рӯ олимони соҳа тавсия медиҳанд дар муҳлатҳои оптималӣ ба итмом расондани кишти пахта ба манфиати кишоварзон аст. дар аввали баҳор бо мутобиқ омадани обу ҳаво кишти пахтаро гузаронидан имконият фароҳам меоварад ки тухми тезтар сабзида неш занад. шароити вилояти суғдба аз он ҷумла конибодонба ҳамин мо аз қадим ба ҳисоб мегирем ки аз 5 апрел то 15 апрел пахтая муҳлати оптималӣ ҳисоб мешад кишташ. ҳамина мо то 15 кишта тамом карданамо дар кор. кашол наёфтанаш дар кор. хай баъзе ҳолатҳо мешад, баъзеҳо то 20-25 мекунанд. майлаш, локин аз 25 апрел ки мо он тараф ба кишт мекунем, ман чӣ барои ин чӣ гуфтани муҳлати кишт муҳимиш ҳамин ки ҳосили баланд аз ҳамин вобаста аст. мо хоҳем ки ҳосили баланд гирем, пахтаро муҳлати оптималӣ ва кишт мекунем. барои аз ҳашароти зараррасон эмин доштани тухмӣ коркарди кимиёӣ ба манфиати кор аст. ин амал аз пӯсиши реша низ нигоҳ медорад. ин тадбир тухмиро то муҳлати 2 моҳ нигоҳ медорад. интихоби тухмӣ ва истифодаи навъҳои олисифат аз омили фаровонҳосилӣ мебошад. хоҷагиҳо ҳар чӣ қадар репродуксияи оли кати, яъне якум дуюм кати ё элити кати кишт кунад, ҳар як ҳамин репродуксия камаш 4 сенер 5 сенер ҳосил изофа мешавад ва тухмиҳо фаъол мешавад. фаъол мегӯянд бе касалу бе ягон азоб аз зери замин биромада шумоя ниҳоли дилхоҳ кати таъмин мекунад, ҳосили баланд ба соҳиб шудан ба имконият медиҳад шумо. ҳангоми дар 5 сантиметр қабати хок ҳарорати ҳаво аз 10 градус боло рафтанаш кишта гузарондан мумкин. мо медонем ки вақте ки ҳарорати ҳаво аз 10 градус боло шуд, чигит барои сабзиш сард мекунад. албатта навъҳои маҳаллӣ худомо Орион, Хуҷанд 67, Ирам 12, 65-30, инчунин навъҳои маҳаллии худомо имконияти ҳосилдиҳашон то 50-60 сенер. навъҳои туркӣ мана солҳои охир омадагӣ Майя 408 бо як намуди дигар аз рӯи гуфти олимон потенсиали тухмҳои хориҷӣ то 70 сенер аз 1 гектар ва плюс унҷанда баромади нах нисбат ба навъҳои маҳаллӣ 5-6% зиёдтар аст. бинобар ҳамин дар интихоби тухмӣ ман чунин ҳисоб мекунам ки мо чунин тухмиро интихоб кунем ки муҳлати вегетатсияи он кӯтоҳ бошад, то 110-120 рӯз бошад, нахи баланд дошта бошад, равғаноки чигидаш зиёд бошад. ҳангоми риоя намудани ҳамаи чорабиниҳои агротехникӣ мо метавонем ҳам аз навъҳои маҳаллӣ, ҳам аз навъҳои хориҷӣ ҳосили хеле баланд гирем. мана дар ноҳияи Ҷаббор Расулов хоҷагии деҳқонӣ Якатут солҳои охир мунтазам аз навъҳои туркӣ то 45-50 сенер мегиранд. соли гузашта бисёр соли вазмин боштам аз 43 гектар тавонистанд 37 сенери ҳосил роёнанд. ва дар ноҳияи Каниводон мана Орион дар хоҷагии Инарҷон Боиматова нишондони баланд ба Ноил фақат як чиз аст. бояд ки мо тухмии репродуксияш баланд, элита якум репродуксия корем, чунки вақте ки элита гӯи дигар ҳосилнокии вай қариб 60 сенер бошад, ҳамон 60 сенер метиҳад. агар аллакай якум репродуксия урем, агар якум репродуксия рафтагина ҳосилнокӣ табииш 20 сенер паст мешавад. бинобар ин чанд қадаре ки мо репродуксияи баланд корем, навъҳои баланд корем, агар мо имконияти ҳосили баланд роёнданро ноил мегардем. таври олимони соҳа пешниҳод менамоянд то 5 апрел тухмиҳои киштшаванда бояд дар ҷойҳои махсус заҳролуд ва бо об таъмин карда шаванд. ин усул барои тезтар нашру намо кардани тухмии кӯмакӣ ҳамаҷониба мерасонад.
олимо заҳрдоруҳои хуб кор карда бировардиянд. ҳатман ман ҳамин рӯз пеш аз кишт 2 соат ё 3 соат пеш ҳамин дору кати ҳамин заҳр кати коркард карда оварда кишт кунидан шуда мегирад ба монанди тебу ҳамин 400 грамм ба 1 гектар ҳамин чизоя истифода барад мешад. вай барои ҳамон ҳоли чихеле ки гуфтам камаш 2 моҳ аз тамоми зараррасонандаҳо аз инфексияҳо нигоҳ медорад пахта чигита. ба ҳар як тонна чигити тухмии киштмешудагӣ 500-600 литр об додан дар кор. аз 5 апрел сар карда ба ҳар як тонна чигити тухмӣ оба бо 3 қисм тақсим карда ба 3 қисм аз 700 литр то 1 тонная вақти оҳандартоб мегӯд давраи 10-15 апрел ки вая пурра 1 тонна чигит ба 1 тонна об додан дар кор ки 3 приём кати 3 бай кати навбат кати оба худаш ба гираду таги ваянда брезентанда пленканда дам кара вая мағзаш ба гузарондан дар кор оба худаш ба гирад аз дарун зародиш ҳаракат кара бурод сипарчаш девори ҳамуна тӯшик кара баъд пахта аз замин тез чигит биромада шуморо ниҳоли дилхоҳ медиҳад. ҳамин корро накунем агар мо хато мерем. бисёри мана ҳозир деҳқонои мо бисёришон таҷриба надоранд. ҳамаҳо мерем хоҷагиҳова чигита латокба мепартон обба ҳавзба мепартон ҷӯйборба мепартон лингава андохта линчава вай нодуруст аст. вай дар ҳамин ҳолат пахта худаш ба оби дилхоҳ гирифта наметавонад. сони бисёртар об мадори пахтае қуввати пахтае мегирад аз ҳад зиёд. вай пахта қувваташ ки ним шуд ва калорияш ки кам шуд ҳаракат карда биромаданаш қим мешад. нақшаи кишти пахта аз ҳосилнокии он вобастагӣ дорад. дар аксари ноҳияҳои пахтакори вилояти Суғд усули кишти байни қатори 6 сантиметрро ҷорӣ кардаанд. соли равон тухмипошакӣ аз ҷумҳурии ҳамсоя оварда шуда имконият медиҳад ки дар байни қатори 76 сантиметра бо 2 қатора кишт ба роҳ монда шавад. бо пешрафти илму техника соҳаи кишоварзӣ низ рушд меёбад. аз ин рӯ ҷорӣ кардани технологияи нав амалӣ кардани таҷрибаҳои пешрафта барои афзун намудани ҳосилнокии заминаи воқеӣ мегузорад. агротехника чизе мегӯяд вақте ки аввалин барги асосӣ пайдо шуд мо фавран боидем ки ягони пахтазорро гузонем. ҳолон ки соли гузашта 3-4 барга 5-6 барга будагина одамо ягона карданд. мана олимо нишон дод ки тадқиқоти олимо вақте ки 3-4 барга мешад аллакай мо 4 сенер ҳосила гум мекунем моҳи август парафта. вақте ки 5-6 барга шуду гузарондем ин аллакай бо талафоти пахта то 7 сенери меравад. ё ин ки гузарондани муҳлати культиватсия яъне нармкунӣ. агар мо вақте ки обу тоби замин дуруст наммиш гул намегӯн агар культиватсия гузаронем нисбати он ки мо 3-4 рӯз гузаронда культиватсия мекунем инҷавоям то 6 сенер ҳосил гум мешавад. яъне мо ҳатман сарчинкунӣ ин дераш 25 июл ба ё ки вақте ки 13-14 та шохи асосӣ пайдо шуд мо бояд ки ҳатман культивация гузаронем чунки пахта ин зироати бисёр сола. агар мо сарчинкунӣ накунем агар калонша бурафтан мегирад. бинобар ҳамин агар ҳамин омила мо вақташ ба гузаронем агар аллакай то 1 ноябр мо пахтачинӣ пурра тамом мекунем. сарчинкунӣ барои чи офардагӣ? барои он ҳосиле ки то хунукшавии мавсим ҳаст зиёд шавад. вақте ки ҳаво хунук шуд ҳозир мо пахта чӣ намудем дуюмаша ки сифати пахта паст мешавад. бинобар ҳамин агар мо сони сеюм хатогии асосии мо ҳамин ки деҳқонои мо асосан меъёри додани нуриҳои минералива камтар риоя намекунанд. тағйирёбии иқлим водор менамояд ки соҳаро ба он мутобиқ намуда барои ноил шудан ба натиҷаҳои дилхоҳ тадбирҷоӣ намуд. чуноне мушоҳидаҳо собит намуданд гарм омадани фасли тобистони соли гузашта ҳушдор менамояд ки киштро ҳарчи барвақттар ба анҷом расонида муҳлати сабзиш нашлунамои ниҳолонро таъмин намуд. то давраи гарм шудани ҳарорати ҳаво ниҳолони пахта қадбаланд шуда кӯрак мебанданд ва дар рӯзҳои гармои фасли тобистон ниҳолон на он қадар обталаб ва ба нури офтоб тобовар мешаванд. ҳаракат кунед ки бе заҳролуд кардан накоред. пахта албатта бо заҳрдоруҳои тебу мегӯем витасила витавакс заҳролуд карда кишт кунем агар ин пахтаро аз ҳашаротҳои зараррасон аз пӯстиши реша ва аз дигар зараркунандаҳо то муҳлати 2 моҳ нигоҳ медорад. пахта биромда ин 2 моҳ ба худаша дошта нашъунамош хуб шуда меравад. омили агротехникӣ ва
қувваи дастӣ истифода намебарем. Инчунин сарчинкунии пахта ки ин сарчинкунӣ асосан барои тезтар пухта расидани ҳосил таъсири мусбӣ мерасонад. ҳамин чиз бо роҳи химиконӣ мешавад ин ҷо. Яъне бо истифодабари препарати сажиан мо метавонем пахтазорро 2-3 маротиба коркар карда, кади пахтая паст карда, байни буғумҳоя кӯтоҳ карда барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ таъсири худро мерасонад. Мана агар мо бо усули муқаррари 30 сентнер гирем, агар инҷа аллакай ҳангоми риоя намудани агротехникаи парвариш, муҳлати кишт мо метавонем зиёда аз 60 сентнер ҳосил роёнем. Ин имконият медиҳад ки мо ҳам ман чуноне ки таъкид кардам аз ҳисоби кам истифода бурдани қувваи дастӣ, қувваи кори дастӣ, ҳам аз истифода бурдани ҳосилнокӣ деҳқон метавонад ҳосили баланд гирад ва он пахтае ки мо истеҳсол мекунем рақобатпазир буда барои деҳқон фоидаи хеле зиёд оварад. барои ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидан риояи талаботи агротехникии кишту парвариши пахта зарур аст. таҷрибаҳо нишон медиҳад ки маҳз бо истифодаи усулҳои пешрафта метавон ҳосили зиёди босифат ба даст овард.